ба ҳама салом. имрӯз дар шабакаи дунёи илму ҳунар мавзӯи ғайриоддӣ аст, бинобар ин омода бошед. дӯстон, тасаввур кунед ки дар тамоми сайёра насли инсоният тамоман нест мешавад. фарқ нест бо кадом сабаб, фақат ба худ инро тасаввур кунед. тасаввур кардед? ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам ки ҳангоми нестшавии инсоният дар ин сайёра чӣ рух медиҳад. омода ҳастед? пас рафтем. баъд аз якчанд соат баъди нестшавии инсоният дар тамоми рӯи дунё барқ ва дигар намуди равшанӣ несту нобуд мешавад, чунки бисёр электростансияҳо аз ҳисоби сӯзишвории баландии фишори обтаъминкунӣ кор мекунанд ва азбаски электростансияҳоро ҳеҷ кас дигар аз сӯзишворӣ ва об таъмин намекунад, ҳамаи онҳо аз кор мемонанд. баъд аз 2 рӯз дигар намуди электростансияҳо ба монанди ана ин электростансие ки аз ҳисоби шамол барқ медиҳад аз кор мемонад. дар якҷоягӣ батареяҳои офтобӣ, чунки дигар ҳеҷ кас нест ки чангу ғубори онҳоро тоза кунад. қариб ки тамоми мамлакатҳо аз барқ ва равшанӣ маҳрум мешаванд. баъди 3-4 рӯз баъд аз нестшавиамон тамоми метрополитенаҳои мамлакатҳое ки аз ҳисоби фишори баланди об таъмин мешаванд зери об мемонанд. баъди 10 рӯз тамоми ҳайвонотҳои хонагӣ мисли саг, мурғу хурус, барзагову аспҳо аз гушнагӣ мемиранд. баъзе ҳайвонотҳо барои ғизо ёфтан ба ҷустуҷӯи ғизо мебароянд, барои зиндагӣ мубориза мебаранд ки ин ба ҳолатҳои бисёр ваҳшиёна мебиёрад. аз сабабе ки инсоният дигар дар рӯи олам зиндагӣ намекунад, ҳайвонотҳо ба хӯрдани якдигар сар мекунанд. мисол гирем, сагҳои калон як гурӯҳ шуда ба шикори сагҳои майда мебароянд. баъди якчанд ҳафта бисёр намуди ҳайвонотҳо аз байн мераванд. баъд аз якчанд моҳ дар стансияҳои атомӣ хунукии об ба 0 градус мерасад ки хунукшавии беназорат аз набудани инсоният ба ҳолати кафидани тамоми стансияҳои атомӣ меорад, ки баъдан ба табиат зарари хелу калонро мерасонад, ки фишори баланди зарари ядерӣ тамоми мавҷудоти оламро ба нестшавӣ табдил медиҳад. лекин сайёра аз ҳудаи чунин вазъияти вазбинии радиоактивӣ ба хубӣ мебарояд. баъд аз як соли нестшавии инсоният аз осмон ситораҳои аҷоиб ба замин меафтанд. инҳо спутникҳои мо мебошанд. инсоният ба кайҳон дар давоми зиндагӣ даҳҳазораҳо спутникҳоро равон кардааст, ки ин спутникҳо аз набудани алоқа бо онҳо аз кор монда меафтанд. баъд аз якчанд сол қариби 60% роҳҳои мошинрав, шаҳрҳоро, сабзазорҳо, дарахтҳо фароҳам мегиранд. баъд оҳиста оҳиста дар шаҳрҳо ҳайвонотҳои алафхӯр пайдо мешаванд ва аз паси онҳо ҳайвонотҳои ваҳшӣ. ҳаво дар сайёра бениҳоят тоза мешавад. бисёр шаҳрҳои калон ба монанди Лас Вегас, Дубай аз дарби тез тараққӣ кардани табиат зери хок монда ба биябон табдил меёбанд. дар тамоми сайёра табиат оҳиста оҳиста ҷои асосии худро мегирад. баъди 30-40 сол бурҷҳои ба монанди Эйфелния ва дигар намуди кӯпрукҳои калон аз байн мераванд, чунки дар муддати ин солҳо ҳеҷ кас набуд ки оҳани ин бурҷҳо ва кӯпрукҳоро ранг кунад, то ки оҳани ин бурҷҳо занг назананд. ғайр аз ин, тамоми нақлиётҳо сифату шакли худро гум мекунанд. арматурҳо ва дигар намуди оҳан дар даруни битонҳо 3-4 маротиба зиёдтар дам карда, ки ин ба сабаби нестшавии биноҳои баландошиёна табдил мегардад. бисёри манбаъҳои обӣ ҳам вайрон мешаванд, ки барои бисёри ҳайвонотҳое ки аз об маҳрум буданд аз нав сероб мешаванд. барои бисёри ҳайвонотҳои баҳрӣ нестшавии инсоният як хурсандӣ мебошад. асосан барои китҳо аз набудани инсоният дар сайёра китҳо тез афзоиш меёбанд. баъд аз 100 сол сайёраи мо ана ҳамин хел як намуди зеборо ба худ мегирад. баъди чанд садсолаҳо ҳеҷ кас ҳатто ба фикрам намеорад ки як вақте инсоният дар ин сайёра ҳукмронӣ ва доду гирифт мекард. ҳатто агар ягон шахс дар ин намуди дунё пайдо шавад, ӯ тасаввур намекунад ки дар ин сайёра инсоният зиндагӣ кардааст. сайёра хело зинда аст. сайёра метавонад тамоми ифлосҳое ки мо барои он овардаем несту нобуд кунад ва метавонад бе инсоният беҳтар худро ҳис кунад. дӯстон, дар ҳақиқат мо сайёраамонро он қадар нигоҳ намекунем ва аз ифлоскунии баланддараҷаи инсоният сайёра дар раванди нестшавӣ қарор дорад. сайёраамонро бояд нигоҳ дошт, то ки тасаввуроте ки мо кардем фақат рӯи китобу коғаз ва афсонае барои кӯдакон бошад. агар беаҳамиятӣ нисбати сайёраамон кунем, пас ин тасаввуроти мо рӯзе амалӣ хоҳад шуд. дар ин ҷо бошад ман бо шумо хайру хуш намекунам, фақат мегӯям то дидор. хайр.